ин нидоест ки усулан дар рӯзҳои истиқбол аз наврӯз шунида мешавад ва ин муждаест аз омадани ҷашни наврӯз ки дар худ як ида суннатҳои поки ниёгонро ба мо овардааст ки дар ин миён гӯштини суннатӣ ҷойгоҳи хоса дорад. баъд аз нидои ровии гӯштинҳои мардумӣ хурсандмурод қурбонов мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ дар деҳаи гаҷаки ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор бахшида ба ҷашни наврӯз оғоз шуд. мусобиқаи мазкур бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри ҳисор рӯй даст гирифта шуд ки дар он паҳлавонони наврасу ҷавон ва гӯштингирони шинохтаи мамлакат баҳри ҳунарнамоӣ ҷамъ омада буданд. мутобиқ ба ҳамон анъаноти ниёгон ки бештари майдонҳои паҳлавонӣ дар талу теппаҳо ва ҳавои кушоду дар домани кӯҳҳо роиҷ буд, майдони имрӯза низ дар як мавзеи бисёр ҳам зебову барои паҳлавонон мувофиқ роҳандозӣ шуда буд. ёдовар мешавем ки дар қатори дигар расму оини ҷашни наврӯз баргузории гӯштини суннатиро низ ниёгони мо яке аз анъанаҳои муҳим медонистанд ки ин рисолат имрӯз ҳам шаҳомати худро гум накардааст. гӯштини миллӣ гӯштини аҷдодии тоҷикон аст. мо ҳамин гӯштини миллиро бисёр баргузор зиёдтар баргузор мекунем ки ҳамин анъана гум нашавад. бе муҳобо фасли баҳору наврӯзро айёми баргузории мусобиқаҳои варзишӣ гуфтан мумкин аст, зеро дар қатори баргузории гӯштини миллӣ ҳамзамон чандин бозиҳои варзишии дигар миёни мардуми мо ташкилу гузаронида мешуд ки маъмултаринаш майдонҳои паҳлавонӣ ба ҳисоб мераванд, чун анъана навбати аввали қуввозмоиро дастандаркорон дар ихтиёри паҳлавонони наврас гузоштанд. гуфтан ба маврид аст ки маҳбубияти гӯштини миллӣ имрӯз дар ниҳоди кӯдакону наврасон хеле ҷойгоҳи хоса дорад ва чун мо мебинем новобаста аз оне ки дар минтақаҳои кишвар толорҳои варзишӣ ҳаст ё не, вале кӯдакону наврасон ба ин мероси аҷдодӣ таваҷҷӯҳ дошта дар дил хоҳмакон гӯштингирӣ мекунанд. дар водии ҳисор гӯштин шуд ва мо ба ин ҷо омадем. ман гӯштин гирифтам ва хурсанд шудам. пеш аз наврӯз ман дар мактаби президентӣ барои хонандагони болояқат дар шаҳри ҳисор тайёрӣ дидам ва дар он ҷо тайёрии сахт дида ба гӯштинҳо меравам ва мехоҳам ки дар оянда парчами тоҷикистонро баланд бардорам. дар ин ҷо ҳамроҳи ду паҳлавон гӯштин гирифтам ва якеро мағлуб кардам, дигаре маро мағлуб кард. ман роҳафтода нестам ва дар дигар гӯштингҳои наврӯзӣ иштирок мекунам ва хурсанд мешавам. ма 5 солаам дар мусобиқаи ҳисор чист 5 та заду ва ҷои якум шуду чӣ хурсанд шудам. гӯштини миллӣ яке аз риштаҳои маъмулу сермухлистарини бозиҳои наврӯзӣ ба шумор меравад ки аз қадим мақому манзалаташ миёни мардуми тоҷик буду ҳаст. ҳар куҷое ки овозаи барпо шудани гӯштинро шунаванд, мардуми мо бедаъват ба он ҷо рафта ба паҳлавонони арзанда мухлисӣ мекунанд. дар майдони имрӯза низ ҳаводорони гӯштин хеле зиёд буда баргузории чунин мусобиқаҳоро нишонаи тинҷиву ободӣ ва пойдории сулҳу ваҳдат дар кишвар маънидод мекунанд. шукри истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон, шукри ҷаноби олӣ ки имрӯз дар як фазои бисёр ободу зебо мо зиндагии хуб ба сар дорем. ина бинед боз барои мардуми ҷумҳурии тоҷикистон ҳатто қарори ҳукумати ҷумҳурия бароварданд ки дар тамоми бӯшаи канори республика гӯштинҳо спортҳои ҳаматарафа гузаронида шавад. ина бинед ки имрӯз дар шаҳри ҳисор ноҳияи калони ҷумҳурӣ мусобиқаи гӯштингирӣ рафта ҳисор аст. албатта ин аз солҳои пешина хеле фарқи зиёд дорад. фарқаш дар он аст ки ҳозир дар ҷумҳурии мо ҳеҷ набошад
4-5 هزار стадионҳои вай ҳаст машқкунӣ барои стадионҳои варзишӣ. мардум ҳама фарзандо ба варзиш шуғул доранд. ина бинед ки дар худи ҳамин маърака намегунҷад ваё паҳлавонҳо. пешам буд, пешам баъд набуд, не ки ҳозир ҳазор бошад ки 10 баробари пештара ҳозир паҳлавон бачаҳо бисёр. ин шаҳодат аз он медиҳад ки имрӯз ҷумҳурии мо тинҷ, обод, зебо шуда истодааст. албатта мо ҳамаш бояд фахр кунем, шукр кунем ки дар ҳамин хеле як фазои озоду зебо мо зиндагии нағз ба сар дорем. ҳамин тариқ оҳиста оҳиста майдони гӯштини деҳаи гачак гарм шудан гирифт, зеро паҳлавонони шинохта бо ҳузурашон таби мухлисонро шод гардониданд. чун паҳлавони шинохтаи ҳисорӣ ҳақназар назаров вориди майдон шуд, мухлисон бо қарсаку садои баланд истиқболаш гирифтанд. дар рақобати аввали худ ҳақназар бо намояндаи ноҳияи рӯдакӣ андари майдон шуда дар фосилаи хеле кӯтоҳ бо иҷрои як усули зебо ҳарифро ба тахтапӯш афтонду ҳаводоронашро шод. дар мавриди қувозмоиҳояш дар гӯштинҳои суннатӣ ҳақназар фикри худро баён намуд. варзишгаре ки дар майдони худаш дар деҳаи худаш мақсад гӯштингирӣ мекунад, ҷо мухлисони ман хеле зиёдаш, рӯҳияи ман хеле баланд мешавад. ин гӯштини миллии тоҷикӣ аст. мақсад бо як хел ҳарифонам қариб 30 минут 40 минут гӯштӣ мегирем бенатиҷа, барое ки вазнаҳо фарқ мекунад. аз ҳамин сабаб ҳақназар назаров дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ обрӯи шаҳри ҳисор ва дар сабқатҳои байналмилалӣ аз тоҷикистонро баланд мебардорад. аз ҳамин хотир масъулини мусобиқа ба хулосае омаданд ки ба номи ӯ шоҳҷоиза автомашина гузоранд. фаромӯш набояд кард ки дар мусобиқаи имрӯза барои паҳлавонон 2 автомашина ҳамчун мукофот гузошта шуда буд. ҳамин тавр барои ба даст овардани шоҳҷоизаи аввал паҳлавони ноҳияи ёвон Комрон Карликов хостори бо ҳақназар рақобат карданро кард. қувозмоии ин паҳлавонон хеле хуб шурӯъ шуд. дар як навбат ҳақназар Комронро ба замин афтонд, аммо тибқи андешаи довар партофти ӯ ҳалол баҳогузорӣ нашуд. хулас рақобати ҳарду ин паҳлавон тӯлонӣ идома кард ва бинобар сабаби лад бардоштани пои Комрон Карликов бо ризогии ӯ шоҳҷоиза автомашина ба ҳақназар Назаров тақдим шуд. чуноне ки собиқадорони гӯштин мегӯянд, таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин суннатҳои аҷдодӣ боз дигаргуниҳои зиёдро ба миён овард. гӯштини суннатӣ дар ҷумҳурӣ бедарак ҳамин сол то сол тараққӣ карда истодааст. паҳлавонони беҳтарини ҷумҳурӣ маъракаҳода гӯштин гирифтанд. мана бинем ки 10-ум маъракаи гӯштин аст ки мо тамошо карда ҳаловат бурдастем. вақте буд ки дар як калуч як пиёла гӯштин мегирифтанд. шукргузорӣ кунем ки ин давлати мо ки би тоҷикистоне ки аз пешвои миллат ки бо қадами ҳамин ин қадар гӯштину бузкашиҳо чизҳои суннатӣ ҳама тара шукргузорӣ кунем ки давлати мо давлати соҳиб истиқбол аст. мо дастгирӣ кунем роҳбари давлата ки мо аз замин то осмон миннатдор шавем ки тондаме ҳастай роҳбариша давом ки мана дар майдони ҳисор гӯштини суннатӣ рафта истодааст. ҳозир боварӣ дорам ки паҳлавонони беҳтарини ҷумҳурӣ ӯзбекистон, афғонистон, тоҷикистон ҳузур дорад. мана наздик омада дар нимфиналӣ финалиёти баромад мекунад, бо ба шумо маърифӣ мекунад. барои Хуршед Маҷидов гӯштинҳои имсола хеле бобарор омад.
ҳарчанд ӯ дар ҷоми пойтахт муваффақ нашуд, вале дар майдонҳои шаҳру ноҳияҳо нерӯсанҷиаш дар сатҳи олӣ аст. аллакай хуршед аз майдонҳои паҳлавонии имсола як шоҳиҷоиза ба даст овардааст. имрӯз ҳам бошад бо ҳадафҳои нек омадааст. тӯли 2 сол буд ки аз майдонҳои ҳам гӯштини миллӣ ва ҳам гӯштинҳои дзюдои ҳам тоҷикистон ва берун аз тоҷикистон маҳрум будам, зеро дар яке аз рақобатҳо дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия дар як рақобатҳо, яъне дар як рақобат поям ҷарроҳат бардошта буд ва ман ҷарроҳӣ кардам ва тӯли 2 сол дар ягон майдон набудам. ин аввалин соли дуввум аст ки ман дар ин мусобиқаҳо иштирок менамоям. дар соли 2020 барои ман хеле соли пулбарор буд, зеро ман дар чемпионати Тоҷикистон оид ба самбо, дзюдо ва гӯштини кураш қаҳрамони Тоҷикистон гаштам ва дирӯз бошад дар ноҳияи Темурмалик сазовори шоҳиҷоизаи гӯштини Наврӯз гаштам ва имрӯз ҳам баҳри ғалаба ба ин мусобиқот омадам. барои соҳиб шудани шоҳиҷоизаи дуюм ташкилкунандагон табақ гузоштанд ки онро Хуршед Маҷидов соҳибӣ кард. баъд аз чанд лаҳза Шарифҷон Назириев паҳлавони шаҳри Кӯлоб ба майдон омада талаби бо ӯ гӯштин гирифтанро кард. ҳамин тариқ даъвогарони шоҳиҷоизаи дуюм низ маълум шуданд. Шарифҷон Назириев фарзанди яке аз паҳлавонони шинохтаи кишвар Хайрулло Назириев мебошад, ки ӯ аз мактаби падар сабақи зиёд гирифтааст. бо адои эҳтиром ба ҳамдигар паҳлавонон ба рақобат оғоз намуданд. дар гӯштинҳои суннатӣ синну сол ва ё вазни варзишгар ба инобат гирифта намешавад. касе ки зуру бозӯи паҳлавонӣ дорад ба майдон омада нерӯсанҷӣ мекунад. чун мушоҳида мекунем, вазни Хуршед Маҷидов аз ҳариф дида гаронтар аст. аз ҳамин хотир барои Шарифҷон мушкил аст ӯро ба замин афтондан. хулас баъд аз нерӯсанҷии қариб 10 дақиқаина ба Хуршед Маҷидов имкон даст дод то бо як партофти зебо ҳарифро ба тахтапӯш афтонад ва дуюмин мукофоти олӣ автомашинаро моли худ созад. ҳамн шоҳиҷоизае ки мегирӣ барои инсон, яъне барои гӯштингир бояд рӯҳияи хуб барои медиҳад. дар гӯштинҳои миллӣ албатта баромадҳо хуб аст, аммо мехоҳем ки дар сатҳи ҷаҳонӣ дар мусобиқоти чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон иштирок намоянд ва парчами миллати азизамонро баланд бардоранд. ёқубҷон Боқию паҳлавони Ванҷӣ низ дар майдони имрӯза дурахшаш хуб буд. ӯ барчанд ҳарифаш пирӯз омада соҳиби тӯҳфаҳои зиёд шуд. чун ташкилкунандагон иброз медоранд, баргузории чунин мусобиқаҳо ҳадафи зиёд дорад, ки яке аз онҳо солимгардонии ҷомеа мебошад. варзишгарон ба оммавияти варзиш хусусан гӯштини миллӣ таваҷҷӯҳ зиёдтар аст ки дар арафаи ҷашнгирии иди наврӯзи байналмилалӣ зиёда аз 13 мусобиқаҳои гӯштини миллӣ дар ҳудуди 12 ҷамъияти шаҳраку деҳот бо усули деҳа ба деҳа ва имрӯз мо шоҳиди он ҳастем ки дар ҷамъияти деҳоти деҳқонобод мусобиқаи гӯштини шаҳрӣ баргузор гашта истодааст ки имрӯзҳо варзишгарони номдори ҷумҳурии азизамон ва ҷумҳурии бародарии Узбекистон дар ин мусобиқа қувваозмоӣ доранд. паҳлавонони навкор низ дар мусобиқаи имрӯза зиёд буданд. бародарон Аминҷон ва Муҳаммад Абдуҷалилзодаҳо ки дар риштаи гӯштини ҷудо муваффақанд, имрӯзҳо худро дар гӯштини суннатӣ низ месанҷанд. чун мо мушоҳида кардем, онҳо бо ҳарифҳои арзанда ҳунарнамоӣ мекарданд. чуноне дар боло гуфтем, гӯштини суннатӣ хеле мухлисони зиёд дорад. аз кӯдакон то пирони рӯзгордида имрӯз ба тамошои гӯштини деҳаи гачак омада буданд. шумо инҷо мушоҳида кардед, паҳлавонон гӯштингирияшон нисбат ба паҳлавонони замони шумо чӣ хел аст? аки бародар ҳозир сол ба сол тараққӣ кардаста ино зур барое ки пеш хеле паҳлавонон ҳай якта дута буд, лекин хеле паҳлавонон набуд. ҳозир зур сол ба сол ҷавонои мо мақсад ки вай дора ҳавас дора ки мо ҳам равем дар маърака худмона маъруфӣ кунем. гуфта ҳаста ҳозир
имрӯз дар гӯштинҳои суннатии мо паҳлавонон аз ҷумҳурии ӯзбекистон зиёд меоянд. яке аз рақобати диданӣ ва мавриди таваҷҷӯҳи мухлисон ин дидори Фирдавс Насимов бо паҳлавони шинохтаи Ӯзбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов буд. дар воқеъ дасту чангол ва ҳаракату иҷрои усулҳо ҳамчун паҳлавон миёни онҳо дида мешуд. ёдовар мешавем ки муҳсин аз оғози гӯштинҳои наврӯзӣ дар тоҷикистон буда бо ҳузураш дар майдонҳои мо мухлисон шоҳиди рақобатҳои ҷолиб мешаванд. чун мушоҳида кардем, дидори ин паҳлавононро ҳаводорони гӯштин хеле олӣ қабул намуда бо қарсаку садои баланд истиқбол мегирифтанд. маълум буд ки қувваҳои ҳарду паҳлавон баробаранд. дар ин сурат пирӯз омадан бар муқобили ҳамдигар хеле душвор аст. аз ҳамин лиҳоз баъди кашмукаҷиҳои зиёд ғолиб муайян нашуд ва бо ризовии паҳлавонон рақобат мусовӣ эълон гардид. ба боварӣ дорам тамоми омадагӣ ҳамин дар мухлисое ки омада мехоҳад ки зуртарин паҳлавон даст боло бошад. мо ҳам тарафдори ҳамем. мана бинем ки майдонда чӣ қадар паҳлавонони чеҳраҳои нав бисёр шида истода. рӯз то рӯз бисёр аз наврасон то ҷавонон то калонсолон гӯштин авз гирифта истода. мана бинем ки он ифтихорномаҳое ки он мукофотое ки метиҳад ку ин арзанда аст. бинем ки тамоми гӯштинҳои суннатӣ мебинен шоҷоиза мошин 3 та мошин шитр аст. дар даври мо хел мешид мо чемпион ҷаҳон будем. худованд ҳамиқа мекунад. дуо мекунем ки мамлакати мо тинҷи амонӣ боша. маърако анами хел доим гузара. бо баъди ин 10 та гӯштини дига аст. من امروز با مخلصی پهلوان جمهوری تاجیکستان حکمت الله خورشید آمدگی در اینجا بلچگی دارم. با مخلصی محمد جان مخلصی دارم. خبر دیگر پهلوانی که سایردین پهلوان است، پهلوانی شناخته جمهوری تاجیکستان. شیرعلی پهلوان است از قشلاق عجم، یکی از پهلوانی و حق نظر پهلوان است که من این سال خودش را نشان داد. همه ما بلچکی میگیم. هر یک تاجیکستانی آرزو میکند که پهلوانای ما در سطح جهانی برآمد کنند. ما آرزو داریم که پهلوانای تاجیکستانی ما هم در همین عرصه‌های بلندی بین المللی برآمد کرده بیرق تاجیکستان رو بلند بردارند. чун болотар гуфтем, қариб ҳама паҳлавонони гӯштинҳои мардумӣ дар ин ҷо ширкат доштанд. нерӯсанҷӣ Дадахон Қурбоналиев паҳлавони мардумӣ бо Хуршед Маҷидов низ аз қабили он рақобатҳое ба ҳисоб мерафтанд ки мухлисон хеле хуб қабул карданд. аз ҷиҳати қаду баст ва вазн қариб ҳарду паҳлавон баробаранд. маҳз ҳамин чиз боис шуд ки онҳо гӯштини хуб нишон диҳанд. Дадахон Қурбоналиев солҳои зиёд мешавад ки дар майдонҳои гӯштин ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ мекунад ва мухлисони зиёд ҳам дорад. хуршед бошад паҳлавони ҷавон аст ки хеле иродаи қавӣ дорад. мо борҳо мушоҳида кардем ки бо дилхоҳ паҳлавон майли гӯштин гирифтанро дорад. хулас нерӯсанҷӣ Дадахон ва Хуршед тӯлонӣ идома кард ки натиҷа мусовӣ шуд. ёдовар мешавем ки таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии кишвар ба рушду нумӯи намудҳои миллӣ махсусан гӯштини суннатӣ боис шуда ки ин мероси аҷдодӣ дар ҷумҳури бештар рушд кунад. чӣ гунае ки мо мушоҳида кардем, ба ғайр аз ҷашни наврӯз дар дигар ҷашнҳои давлатӣ низ чунин мусобиқаҳо роҳандозӣ мегардад. як омили хушҳолкунанда барои паҳлавонон он аст ки баробари ғолиб шудан ба онҳо тӯҳфаҳои арзишманд тақдим мешавад ки чунин қадршиносӣ метавонад ба рушду нумӯ ва оммавияти гӯштини миллӣ таъсири калон расонад. дар маҷмӯъ гӯштини имрӯза хеле хубу хотирмон ҷараён гирифта паҳлавонони беҳтарин ҳунару маҳорати худро нишон доданд.
рақобати охире ки мо наворгирӣ кардем ин дидори паҳлавони ҷавони кишвар Абубакри Акобир бо намояндаи Ӯзбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов буд. ҳарчанд Абубакр таҷрибаи камтар дорад, вале муқобили ин варзишгари муваффақ хеле хуб қуввозмоӣ кард. Аммо Муҳсин аз таҷрибаву малакаи баланди худ истифода бурда Абубакрро мағлуб кард. бо анҷом шудани ин рақобат мо низ барномаи худро ба анҷом расонидем.